дамирбек олимов ҳунарманди машҳури тоҷик субҳи 5 феврали соли равон дар авҷи шӯҳрати эҷодӣ дар синни 33 солагӣ дар як садамаи нақлиётӣ аз дунё даргузашт. Парвизбек Муродов, мудири ширкати Ҷонибек Муродов ва ҳамзамон продюсери Дамирбек Олимов дар суҳбат ба Радиои Озодӣ марги ӯро тасдиқ кард. ӯ гуфт, ҳодиса шаби 5 феврал рух дода, ҷасади ӯро аз сардхона ба зодгоҳаш ноҳияи Деваштич интиқол доданд. тибқи гуфтаи ӯ, мошини Дамирбек дар гардиши боғи миллӣ чаппа шуда, ӯ дар ҷои ҳодиса ҷон бохта, ду навозандааш сахт маҷрӯҳ гаштанд. Акбар Шарипов, сухангӯи раёсати корҳои дохилии вилояти Суғд, гуфт, ки ҳодиса соати 1:40 рух дода, ронандаи Хонда аз идораи мошина баромадааст, ки дар натиҷа мошин аз роҳ баромада чаппа шудааст. аз марги фоҷиавии ҳунарманди шинохта Дамирбек Олимов аксари ҳунармандони машҳури тоҷик сахт андӯҳгин шуда, ба аҳлу оилаи ҳунарманд ҳамдардӣ баён намуда, афсӯс хӯрданд, ки ӯ дар айёми ҷавонӣ ва авҷи шӯҳрати ҳунарияш дар садамаи маргбор новақт аз дунё даргузашт. аз марги фоҷиавии Дамирбек Олимов ҳамкасб ва дӯсти наздики ӯ, ситораи машҳури эстрадаи тоҷик Нигина Амонқулова сахт андӯҳгин шуда, дар саҳифаи инстаграми худ чунин навиштааст: бо ҳамон суруди бачагӣ моро падруд гуфт. равонат шоду ёдат гиромӣ бод. дӯсти азиз, бародари меҳрубону ғамхор, ҳамеша бо мо ва дар дили мо ҳастӣ. хонаи охиратат обод бод. ситораи эстрадаи тоҷик Шабнами Сурайё низ дар саҳифаи инстаграми худ чунин нигоштааст: додари азизам, ҷоят ҷаннат бошад. моро куштиву рафтӣ, рӯҳат шод бод. ситораи дигари машҳури тоҷик Садриддин Наҷмиддин низ аз марги Дамирбек Олимов ғамгин шуда, дар саҳифаи инстаграми худ чунин навиштааст: аллоҳ раҳмат кунад бародари азизам, ҳунарманди асил, дидор дар қиёмат. инчунин ситораи дигари машҳури тоҷик Фарзонаи Хуршед низ аз марги Дамирбек хеле ғамгин шуда, чунин навиштааст: раҳмати аллоҳ бар ту бод, бародари азиз, ҷоят ҷаннат бод. аз марги Дамирбек Олимов ҳунарманди шинохтаи тоҷик дӯсти наздики ӯ Ҷонибек Муродов низ сахт андӯҳгин шуда, дар саҳифаи инстаграми худ чунин навиштааст: вой дод ӯкои худам, худо раҳмат кунад. аҷаб дунё ин дунё, чӣ хеле ки худам мехондӣ. ҳунарманди машҳури тоҷик Шабнами Тоҷиддин низ дар саҳифаи инстаграми худ навиштааст: худо раҳмат кунад дӯсти моро, хело ҳам ғамгин шудам. ҳунарманди машҳури дигар Зулайхо Маҳмадшоева низ дар саҳифаи инстаграми худ чунин навиштааст: дар раҳмати аллоҳ бошӣ, ҳамкасби хубу меҳрубон, ҷигархун шудем, бароят бовар накарданист, рӯҳат шод бод. инчунин ҳунарманди касбии тоҷик Ҳоҷиафзалшоҳи Шодӣ чунин нигоштааст: боз як чеҳраи эстрадаи тоҷик аз мо рафт. худованд ҷояшро ҷаннат бигардонад. инчунин рӯзноманигор ва продюсери шинохта Раҷ Аҳмад низ аз марги Дамирбек Олимов сахт андӯҳгин шуда, дар саҳифаи инстаграми худ чунин нигоштааст: дунёи гузарон, сад дареғ, ки баҳори имсолу баҳори умри фарзандонатро надидӣ. рафтанат олами дарду армон аст, ки ба пои номи накӯву нақши некат монд. ҳамзамон рӯзноманигори шинохта Талабшо Муқимов дар саҳифаи инстаграми худ чунин навиштааст: номат зиндаву равонат шод бод, марди ҳунар. аллоҳи бузург бароят биҳиштро ҳадя намояд. афсӯс, ҳазорон афсӯс, сад дареғо Дамирбеки азиз, ба аҳли оилаатон сабр. ҳунарманди ҷавон ва хушсадо Нишонаи Рустам низ дар саҳифаи инстаграмаш ҳамдардӣ баён намуда чунин навиштааст: аллоҳ бародари азизамонро ҷаннатӣ гардонад, омин. бо ҳамин мазмун даҳҳо ҳунармандони машҳури кишвар ва ҳазорон мухлисони ӯ аз марги фоҷиавии ҳунарманд Дамирбек Олимов сахт андӯҳгин шуда, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба пайвандонааш ҳамдардӣ баён намуданд. Дамирбек Олимов ба ҷуз аз таронаҳои муосир
шашмақом низ месароид ва узви гурӯҳи шашмақомхонони Нури Хуҷанд буд. ӯ бо бадиҳахониҳои якҷояаш бо ҳунарманди шинохта Нигина Амонқулова ба саҳнаҳои калон роҳ ёфта дар як муддати кӯтоҳ машҳур гашт. чанде пеш ҷоизаи тарона тарҳи мусиқии Азия Плюсро низ соҳиб шуда буд. ӯ зодаи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд ва фарзанди Ботурбек Олимов, ҳунарманди шинохта дар минтақаи мазкур аст. Дамирбек Олимов аз худ 3 фарзанду даҳҳо суруди дар сатҳи касбӣ эҷод карда боқӣ гузошт. охирин суруди ӯ «Бачагӣ» ном дошт, ки бар матни шоири шинохта Толиб Озарахш чанде қабл пешниҳоди мухлисони ҳунараш гардида буд. дар охир аҳли гурӯҳи эҷодии канали Меҳроб Про ба аҳлу пайвандони ҳунарманди шинохта аз даргоҳи илоҳӣ сабри ҷамил талаб намуда дуо мекунем, ки ҷои ӯ дар